Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва ҳамчунин дар ин навор мо ба шумо маълумоти пурра медиҳем ки соати чанд ва дар куҷо бахши мустақими турнири UFC 286-ро тамошо карда метавонен. Барои ҳамин моро бо лайку комментариҳои худ дастгирӣ кунен. Мо боша наворро оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. аллакай имшаб аниқтараш рӯзи 18 март турнир UFC 286 баргузор мегардад ва шаби гузашта иштирокчиёни ин турнир вазни даркориро карда муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёна байни чемпион Леон Эдвардс ва довталаб Камаруддин Усман хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳорибаи рейтингӣ дар вазни сабук байни ду ҷангвари дурахшон Ҷастин Геҷе ва Рафаэл Физиев мешавад. ва боз дар ин турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни миёна байни Марвин Витори ва Раван Далидзе хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев баромад мекунад ки рақиби ӯ Жаффел Филио хоҳад шуд. турнир ин бегоҳ аз соати 20:00 ба вақти Москва ва 22:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 00 ба вақти Москва ва 2:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. пахши мустақим ин турнирро дар чанд ҷо тамошо карда мешавад ва ҳозир ҳамаашро мефаҳмонем. варианти якум телеканали Матч Боец. телеканали Матч Боец ин турнирро аз аввал то охир нишон медиҳад. варианти дуюм боша Матч ТВ. телеканали Матч ТВ пахши мустақими худро аз соати 22:30 ба вақти Москва сар медиҳанд. сеюм вариант ва варианти аз ҳама осон ин телеграм канали Паҳлавон TJ. мо дар телеграм канали худ Паҳлавон TJ ҳам ссилкаи Матч Боец, ҳам ссилкаи Матч ТВ ва боз якчанд ссилкаҳои ин турнирро пешкаши шумо мекунем то ин ки шумо вақти худро дар кофтукоби ин ссилкаҳо сарф накунед. барои ҳамин худи ҳозир ба телеграм канали мо Паҳлавон TJ обуна шавед. ссилкаи телеграм канали мо дар описания видео. ва боз дӯстон, баъди ба анҷом расидани турнир мо муҳорибаҳои пурраи ин турнирро дар телеграм канали худ мегузорем ва касоне ки кор доштанд ва пахши мустақимро тамошо карда натавонистанд метавонед дар дилхоҳ вақти худ ин муҳорибаҳоро дар телеграм канали мо тамошо кунед. барои ҳамин ҳатман дар телеграм канали мо обуна шавед. ҳозир боша мо прогнози чемпиони вазни сабуки UFC Ислам Махачевро дар муҳорибаи Ҷастин Геҷе ва Рафаэл Физиев пешкаши шумо мекунем. фикр мекунем ки муҳорибаи хеле шавқовар мешавад. аз рӯи стил ин чунин муҳорибае ҳаст ки ба мухлисон хеле писанд меояд. барои ман низ ин муҳориба шавқовар аст ва албатта ки ман ин муҳорибаро тамошо мекунам. Физиев ғалабаҳои пайдарҳами хуб дорад ва ман фикр мекунам ки ӯ барои муҳорибаи унвонӣ наздик аст. ду-се муҳорибаи дигар ва ӯ хеле наздик мешавад. Геҷи аллакай чанд маротиба барои камарбанд ҷангидааст ва ман фикр мекунам ки ҳатто агар ки ӯ ғолиб шавад, пас ба ӯ низ ду-се муҳорибаи дигар дар кор аст. онҳо ҳардуяшон наздиканд ва барои муҳорибаи унвонӣ ба ҳардуяшон ду-се ғалабаи дигар дар кор аст. прогнози ман дар ин муҳориба чунин аст. агар ки Геҷи дар стойка бо ӯ кор кунад, яъне дар рӯ ба рӯи ӯ истода зарбазанӣ кунад, пас ман фикр мекунам ки Физиев Геҷиро мезанад, чунки Физиев дар зарбазанӣ таҷрибаи зиёдтар дорад. баъзаи ӯ зарбазанӣ аст. аммо чӣ хеле ки мо медонем Геҷи гӯштин гирифта метавонад ва агар ки ӯ гӯштини худро ба кор дарорад, пас ман фикр мекунам ки барои ӯ каме осонтар мешавад гуфтааст чемпион. хотиррасон мекунам ки баъзаи Рафаэл Физиев зарбазанӣ аст, ана баъзаи Ҷастин Геҷе боша гӯштин аст. аммо бояд қайд кард ки Геҷи ҳоло ягон маротиба гӯштини худро дар UFC истифода бурдагӣ нест. дӯстон, шумо бо прогнози Ислам Махачев розӣ ҳастед ё ба фикри шумо дар ин муҳориба ба Геҷи ҳатто гӯштин кӯмак карда наметавонад? фикротонро нависед, ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.